Охраняй мо дар YouTube Vali Records. Дӯстон лайк ва подписатсияро фаромӯш накунед. Намегири хабар ту аз ин ҳолам, зиғаму дар шабу рӯз ман менолам. Набудани ту бароям дард будааст, зиндагиям ба мисли гур танг шудааст. Мехоҳам фаромӯшат кунам, намешавад. Tu az man dur, man az tu dur nameshad. Aksi tu dar dast oram peshi nazar, az dubora omadanat kunam hazar. Zor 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 megardi ba ishqam, tu ro digar dar in olam nabaksham. Xiyonat kardivu резонди ашкам, набудана дард аз накарди даркам. Набудана дард ай гирияи мард, ай бай риштаи кандаи мора наметона заргар. Кына пайванд мо дур шидем ай ҳамкош, вақти имзо монида мешикаст халам. Намемонам имзо кадам ба тари хато, ки тира да ҳаётум да зиндагӣ будум роҳ. Одами пас был ҳава зиндагӣ вайрон кун, зиндагӣ қаб набудай ту будай зиндагӣ ҷазир кун. Дар зиндагӣ интихоби хато кардам, бар ту дил додаму иштибо кардам. Надонистам ки ту ҳасти булҳавас, фаромӯшам мекунӣ дар як нафас. Мегуфти бе ту ман ҳеҷ ҷо намерам, ғайри ту ман ёри касе намешам. Шикастаи ту вале аҳду паймон, дар зиндагӣ рӯзе шави пушаймон. Зор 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 мегарди ба ишқам, туро дигар дар ин олам набахшам. Хиёнат кардиву резонди ашкам, набудана дар даст накарди даркам. Вақте диди дависта дар кору дасти чор рӯзе ба бадбахтӣ, тира мешаи дучор бадаман башай зор. У вақт несту мағаждиёи ишқи тира, ай дилам бехтума хиёнати кадайт намеша бахшида. биё чизо табар мондам шон гӯшти дар, гарчанде набудани ту барои ма дарда зебити як гили сухна як сади як гили зарда. Зор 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 мегарди ба ишқам, туро дигар дар ин олам набахшам.